салом алайкум дӯстон. ҳолатҳое меша зашёни канал, баъзе уже закодирони канал мега бародаро дар аксари вақт ҳолатҳое мешавад ки симкарта худ ба худ мавҷ гум мешавад, симкарта хомӯш мешавад. боз бародаро ман ба шумо чӣ гуна симкартаро пайваст карданро барои шумо нишон медиҳам. дар ҳолате ки пакет загияи симкарта мавҷи симкарта гум шудааст, боз бародаро ман ба шумо нишон медиҳам. медоем меню сни бар мерем, сетаи плата файлда медурем, конфигурацияда окей мекунем. ҳолатҳое мешавад бародаро ами IPO гум мешавад, IPO тор. дар ҳамон ҳолат бародаро аз ҳисоби мавҷи симкарта мешавад. аксари ҳолатҳо дар мавҷ худ ба худ гум мешавад. мо метавонем боз аз сари нав симкартаро гирён кунем. яъне чӣ тавр? бародаро дар кнопка пулт, дар кнопкаи пулт кабутак ҳаст. як бор кликш мекунем мечахемаш, please wait мега. Network connecting success бровар. IPO кор кард бародаро. дар ин ҳолат симкарта кор медрояд. вақте ки симкартаи кор ки даромад, пакетан кор медрояд бародаро. ина каналҳо кор даромад, пакетан автоматики connected мешавад. дар connected шид бародаро пакет қатъи симкарта ҳардуш кор медорад. боқӣ дар панел алоҳ бошед. ин буд чӣ гуна гирён кардани симкарта. боқӣ дар панел алоҳ бошед.